фарангиз саидова сокини шаҳри душанбе аз амали ду нозири роҳ шикоят дорад. ба гуфтаи ӯ нозирон беасос барои надоштани иҷозатномаи сиёҳшиша танировка бештар аз 9000 сомонӣ ҷаримааш кардаанд. оиди ҳамин танировка муаммо шуд. Танировка ман квитансия доштам, ҳама ҳуҷҷато доштам, ҳамин ки каришок қатим набуд. Каришок насб набуд дар танаи мошин, қатимам набуд. баъд ман пешниҳод кардам квитансия ки дар системаи смартпи супурдагӣ ҳастем. ҳозир ҳамин система ворид кардем, системаи смартпи. ва я пешниҳод кардам ва ё ин чиза рад карданд, гуфтанд ки ин фалшивӣ, ин нодуруст, ин сохтагӣ. саидова мегӯяд талошҳояш барои исботи ҳақ буданаш бенатиҷа анҷом ёфт. мафту шумо аввал санҷед, фаҳмед, хай агар иҷа ягон камбудӣ аз тарафи ман бошад, шумо ҳақ доред ки мошини маро маҳкам кунед. Лекин ман ки супурдагиам ҳамин чизоя, шумо ҳақ надоред мошини маро маҳкам кунед. ҳоло он ки системаи смартпи шумо кор намекунад, ин мушкилоти шумо бояд кор кунад дар системаи смартпитон. хулоса шудем я муноқиша унҷа ва я кашиш зиёдӣ шуд. гуфтам бебарем маҳкам мекунем. мегӯяд аз бархурди ду нозирони роҳ маълум буд ки бебаҳсу даъвои бештар пул пешниҳод мекард, раҳо мешуд, вале ӯ пардохти ҷаримаро афзал донист. агар ман дар унҷа ва ё ба ягон сум чойпулӣ пешниҳод мекардам ва ё мана ҳатман унҷа ҷавоб медодам. рӯзи 3 июл масъулони бозрасии давлатии автомобилӣ иддаои фарангизро беасос хонданд ва таъкид карданд ки ӯ беш аз 4 моҳ бидуни иҷозатномаи сиёҳшиша мошин рондааст. дар ин ниҳод аз шарҳи бештар худдорӣ намуда гуфтанд ки барои гирифтани иҷозати суҳбат бояд аввал ба вазорати корҳои дохилӣ номаи расмӣ фиристода шавад. фарангиз санадҳои расмӣ аз ҷумла расиди пардохти иҷозаи истифодаи воситаи нақлиёт бо шишаҳои сиёҳро дорад. мегӯяд аз роҳи баҳсҳои додгоҳӣ шояд вақти зиёд лозим мешуд то мошинашро аз ҷаримагоҳ гирад. ҳуқуқшинос шабнами искандар бар ин назар аст, агар нозирони роҳ бе таҳқиқи бештар беасос ронандаро ҷарима карданд, бояд назди қонун посух гӯянд. вале ҳамзамон таъкид мекунад ки ронанда ҳам ки ба бегуноҳиаш далелу бовар дорад, лозим нест ҷарима супорад. дар ин ҳолат ронандаи автомошина метавонад аз болои кормандони БДА барои чунин амалашон ба прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ё суд муроҷиат намоянд. ҳамчунин ронанда дар асоси далелҳои исботкунанда, яъне дорои расиди боҷи давлатии 36 доштанаш, метавонад ба маблағи 9000 сомонӣ зарари расонидашударо аз ҳисоби кормандони БДА рӯёнад. фарангиз мегӯяд ҳоло умеди пас гирифтани маблағи ҷаримаро надорад, балки мехоҳад он ду нозир муҷозот шаванд ва дигар чунин ҳолатҳо пешгирӣ гардад. ҳоло мехоҳад бо расонаӣ кардани қазия баҳсро то додгоҳ низ кашонад, вале маълум нест то куҷо муваффақ хоҳад шуд. нисбати чунин кормандоно ки хунукназорона рафтор мекунанд чора дида шавад барои пешгирии ояндаи ҳамин корҳо.